Дӯстони азиз, стоп! Ман сарира кал. Не, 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 не. Ҳамин иҷа ҳам сириш ҳамин да ки медароварди, камера меовардиам. Как ду фаҳмидес? Сарира кана. Се те бу наздикиш намеомад. А, наҷма. Ха, меранам Мугамбо. Мугамбо? Хуш омадед. Шона рӯз кардиса дар сар, ҳазор раҳмат барои хизматҳо. Зинда гет буд, медароварда, зуд бия рост мекунад. Инҷо омадем, аку бо чанд қай ки мақсад кор кардем, фаъолият кардем, инҷо мебием, ҳозир роҳат мекунем, бо мебинем. Дасти мошинкара дар даст. На, 7 сол шуд, мисарам хишда. Ира ба Ака, О, че оттадам шуд. Гамза. Мара назанесиам ту зако. Бардора мехӯрдати, ӯ тараф даи. Яздес. Ина кушкарбет мен миёнаи мара задам, ҳаим кардам. Ина ҳабати як. Ҳазор раҳмат. Баъди камера киштан агар ҳамо пул гирифтам, шукурат мекунам. Инсоф да. Тамом, тамом иншалло. Аруи инсоф. Овозиш вообще набуд. Наброя. Не, ҳамин аруи. Раҳим Продакшн. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Як минут вақтонро мегирем, иншалло, ки барои шумо. Медонам, ки 90% ҳар рӯз граница мерем, мене шикоят дорем аз бародарое, ки граница мебарав, проблемаи бисёрро барои шумо создавать мекунад. Дӯстони азиз, имрӯз мо тасмим гирифтем, ки беҳтарин ширката барои шумо тавсия будем. То имрӯз чизере ки тавсия додагием, иншалло, ба фоидаи шумо шудагия. Аз он ҷумла ширкати Муҳиддин, бародари беҳтарин, ки зиёда аз 5-6 мошинои комфортный хуб дора. Иншалло, аз ҷониби Аллоҳ сабабгор Аллоҳи меҳрабон мешава, баандаш, иншалло, акай Муҳиддинҷон соқ саломат бурда меоратон бо ҳама хизматрасониҳои хубшон. Дӯстони азиз, аз номи канали Раҳимҷон гап мезанед, скидка хича дора ва дар раҳ вақте ки ГАИ-ву милисҳо проблематон мекунад, иншалло, ки дар нима роҳ намепартед, соқ саломат мебара меорад. Дӯстонҷон, ба ҳар як шумо тавсия метаҳем ширкати Муҳиддин. Марҳамат, номеро дар рӯи экран, занг биза, пурра маълумота биги. Акаҷон, иншалло, дар ҳаққам дуо мекунӣ, ҳазор раҳмат мегӯӣ, ки Раҳимҷон барои ширкат тавсия доданад. Аллоҳ нигаҳбонат, бо ширкати Муҳиддин бошед. Э, устод, айку, алё, омадӣ, устод? Пушти дардаи о тамоман тайёр, натарсӣ, тайёр бест. Акай Абдулло раста мебурора, ана зури. Ассалому алайкум, ака. Ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Чӣ кардӣ? Ӯ рӯзе ки мара зади ку? Ҳа. Дар ёд дастам, ана аку устоду момесай кузурита дари шумте. Биёш, бидро устодта. Биё, устод, биё, устодҷон, биё. Ассалому алайкум. Салому алайкум. Сози тиҷен, саломатӣ, хуб, кор О, қати шогирд овардӣ. О, ҳа, яҷой омадем, яҷой омадем. Ана мибр. Э, ассалому алайкум. Намасте. Ай хиди Ҳиндустон омадаги, устодо, медони, ай. Аканам кия? Ҳа, меранам Мугамбо. Мугамбо. Хуш омадед. Хуш омадед. Саломат бошӣ, Шанкар зиндаҳӣ. Шанкар зиндаҳӣ. Меҳмон хай дур шуд, ринга мебинам. Ман али бусур алиш мекунам, меём. Дурай меҳмонхона дурем. Кумай бини воймаги чанд хал. Ассалому алайкум, дӯстон ва ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Дӯстони азиз, умедвор ҳастам, тансиҳату хонобод ҳастем. Имрӯз дар маркази хизматрасонии Зиёратшоп меҳмони мо устоди азиз Илҳомҷони Шодӣ бо тахаллуси Мугамбо. Хуш омадин. Я сарша шуна мекунем устоди азиза. Устодҷон, чӣ хеле ощущение ва гармиё? Беҳтарин, беҳтарин. Не, яки маҷбурӣ нестӣ, панҷа гап зад. Як хайр, шумо бепул касе маҷбур онтаред. Зинда ва саломат бошед, дӯстони азиз, он нафароне ки моро тамошо мекунанд, ҳазор раҳмат, лайк, подписаться фаромӯш накунед. Маркази хизматрасонӣ акаи Зиёратчо, марҳамат, биёед инҷа, ина тари сандақчада маҳкамтон мекунанд. Чӣ мегӯянд? Ира фитобочка. Фитобочка. Онҷа массаж мекунанд, ситмуро давӣ мекунанд, ака. Ина тари мезанад ку ситмуро. Зато чётко ис мера, ҳама нормально, ҳама чётко, ягон камбудӣ нест. Инҷа шиштагим намефаҳмам бубаром. Касе хоҳишманд, марҳамат, ин рақамода занг мезанед, бародаро, миен хизматтон мекунанд. Ҳама бародарои беҳтарин, ҳама бародарои намозӣ, исломӣ, чётко, ягон мушкилиё бошад, агар мақсад ҳиҷома ҳам нагири, ягон саволо бошад, дар саволотон ҷавоб медиҳам. Ва беҳтарин инсонҳо, ба ҳаматон муваффақият, сари баланд таманно мекунем ва орзу дорем, ки кулли мардуми тоҷику тоҷикистонии мо ҳамеша лабонашон пур аз ханда, ҳеҷ гоҳ дарду ғама набинанд. Ина хеле фақат роҳат, чиста омадиам ку, чиста роҳат биё. Нагу беморум. Ҷида даромади хит соз мешавад. Устодҷон, якда савол метавонам, чанд қабоз дар ватани азиз ресид, дар мулки ғарибӣ. Кор ва фаъолияти шумо баъдан дар ҳаминҷо оғоз шудагиаст? Не, як мо мақсад хеле ҳамҷода омадем, кам-кам хайр. Ҳарч барои мо ватан айҷадам фаъолият мекунем, ҷудам фаъолият мекунем, хай сад накунем, ҷое ки меган зодгоҳа ёдш мекунем. Иншаалло мо 12 сол шид мерем, хай ки як моҳ ду моҳ месудем, ки карат омадаги мо 7 моҳ шид. 7 моҳ. Бори аввала ки қадар вақт дар Федератсияи Россия истод? Албатта, бори аввал. Бори аввал. Иншаалло кай ватанро рафтем иншаалло. Насиб хай Худо хоста боша, мега ки бе амри Худо барг нарезад зи дарахт, гар амр кунад на барг монаду на дарахт. Ягон бори дигар дар ягон ҷо хеле фитнаҳо чикав масак масак Якум бор ман ба Худоям дурда даромадам. Хеле хеле ҳамин иҷа ҳам сириш ҳамин да ки медаромадем, камера меовардем. Дига маҷбури таъриф ки ман натонам шуморо бигӯм ки не, не, бародар. Даст пой басаге дига романа метонам чизи бигӯм. Зинда ва саломат бошед, кам-кам шӯхӣ карда гап задем, арақ кардам, арақ қайсар рехтеса. Ман омадан да гуфтам ки мӯи сарма кам мекунам, успед накардам. Шона рӯз кардиса дар сар, ҳазор раҳмат барои хизматҳо. Зинда бошед, инҷа бародари дигарамон хай дар акси съёмка мумкин нест. Миёнаша ҳуй карда, ина буд асоша хай гардаш кандестиям. Ана дӯстони азиз, имрӯз меҳмони мо шидагӣ буданд устоди азиз. Ҳазор раҳмат мегӯем барои устодҷон омадан, қадр кардан ба дукони мо. Иншаалло ки ҳам беҳтарин мешавад. Ҳар як аз дар ҳамаи сомонаи ютуб мухлиси хиша дорад. Шояд ки мухлисони устоди азиз бинанд, дар дукони мо меҳмон шаванд. Мегӯям ку шунидан кай бувад монанд дидан. Бинай пеш бинем, иншаалло истироҳатҳои хуб дар пеш ва баъдан тӯҳфаи дигари мо ин аст. Ака Алиҷон, ассалому алайкум. Ва алайкум салом. Ассалому алайкум. Э, оли то бочкала намузи напурсиш. Да бере ис будор камера, ака салом алайкум, я борга бахшиш, дӯстони азиз бахшиш. У да бере агар Алиҷон чизе бигӯяд дурӯғ мегӯяд, буда медаронда зуд меяд рост мегӯяд. Дар бере гапи рост намегӯяд? О, на дурӯғ аслан чаша. Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша, ҳамата муваффақият, касони хоҳишманд марҳамат биёин, ба Худо ҷои ҳузур дорин, ма Анами ҳар як намакҳои ҳаста дар рӯ рафта бо одами бисёртар арақ мекарда, анами намакҳояш ҳамаш иншааллоҳ мебуроя мерава ба анами восита. Бале. Ана дӯстони азиз, устодам мегӯям камтар истироҳат кунам ҳамроҳи ака Алиҷон. Саломатиё чӣ хел акаҷон? Чӯ хеле ака су саломатиё хуб аст, хуб аст. Алҳамдулиллоҳ. Машааллоҳ, як як бора ду кас дар як ҷон. Ин ака гавш гирифтесем. Э, ассалому алайкум. Чӯ хеле Алиҷон иҷода гаштӣ? Хуш омадед ба дукони мо. Раҳмат, раҳмат, шумо хуш омадед акаҷони азиз. Кору боро чӣ хел дар ватани ғарибӣ, чанд қабоз дар ҳамҷо фаъолият корӣ чӣ хел акаҷон? Соз рафтесем, майда майда, чӣ хел? Ҳозир инҷо омадем ина ба хизматрасонӣ, ина зиёратшоп. Инҷо омадем ака бо чанд қай ки мақсад кор кардем, фаъолият кардем, инҷо мебинем ҳозир роҳат мекунем, бо мерем. Бале, ана бародарони азиз, ҳозир ду пост мешавад. Баъд ана ҳуҷа задана ки тизада ҳозир ака Алиҷонро мебинем ки суҳбатҳоро чӣ хел мекунанд ҳамроҳи мо дӯстони азиз. Ҳаётон набурем бародарои азиз, зиёратшоп марҳамат кунед. Туфуро пул қайнат ҳамҷо доргам бепул додем. Бародарони азиз, дар комментария ҳатман ман устодам паҳнават мекунам, номераша мекунам, бипурсем ку ҳар падаркара чанд сум медод, агар дар комментария ҳама менависем аз номи устоди азиз. Ман худам менависам ки хати буд ё бепул худам менависам. Хаги гапҳоро гуфтанда мумкин. Ака хай реста туфо чия? Туфо чия? Туфо? Ҳозир барои шумо як шона медам метиё, ха? Як шона. Мирам ки мекунӣ мӯйсараш кажана мешавад. Иншаллоҳ мирам мо чӣ хел стоп кун сарша кал кун. Ана ана челен челен стоп. Челен мумкин нест. Мошинка дорӣ? Не, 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 не. Не, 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 мумкин нест бахло. Агар канали худ нешид ба мумкин. Канали худ нест мумкин нест. Гап шӯхӣ мекунем бародари азиз. Челен стоп ҳам чӣ? Ман ишо мисли ҳар шом ҳастим, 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 ҳастам. Зимастӣ мошинкара дар даст. На, на, 7 сол шуд мӯйсарам хашида. Ира баъди ҳамин дар Истанбул, не, дар Истанбул сарша кал карда будем, нав немихашида. Ой, мон камтар дига баланд шав, чолак мегуфт. Устодҷони азиз, ба нафароне ки дар ватани азиз мо мусибатҳое ки буд дар Турсия, аз он ҷумла мардуми мусалмон барои гуфтани ягон ҳамдардӣ, ягон чиз баён мекунед ки ҳар он чизе ки буд набуд, мо дар ватанам набудем, бародарои мо, ёру рафиқои мо, апаву модарои мо буданд. Аку чӣ мегӯем? Мегӯем ки Худованд аввал ки кулли мардуми мусалмона нигаҳ бидорад. Чизе ки Худо хост, аз дасти мо ҳеч намеояд. Фақат дуо мекунем, ки Худованд гузаштагиҳоша мағфират, бемороша шифои комил, касоне ки аз Ҷумҳурии Тоҷикистон мақсад хизмат рафта буданд, Парвардигор яъне ки беҳтарин савобо, беҳтарин баракат насиб рӯзишон бигардонад. Ва бародаро, дар дунёи дурӯза якдигаратонро қадр кунед, эҳтиром кунед, ҳеҷ гоҳ якдигара фаромӯш накунед. Ин гандагию мақсад бахелию пасзанира ҳама метавонанд, лекин дар кор нест. Қадр кунед, қимат кунед. Ина марҳамат, биёед инҷа, хориҷон хеле чақчақ кунед, конфетои бепул дошта, хеле хеле суҳбат кардем. Ина бо фита бочкада дар омадем, бахл об чақ-чақ-чақ. И ҳамон гуфтум, ки иншалло вақта нороҳат исти, чикала. Чётко, ман дига намефаҳмам бро. Таҷа бес, ман мерам. Бия, бия, я балонча бизанем, тура бигардонем. Агар суханои пас баланд бошем, узри зиёд. Хайр, хатои боша, ҷон бобор партов, чунки баъзанаш фаҳмода намеша, ҳар ка ҳар хел мефаҳма сухана. Ва ҳаматон азор раҳмат, миннатдорем, ки то имрӯз моро дастгирӣ кардем ва дастгирӣ карда истодем. Миннатдорем аз замин то ба осмон. Аллоҳ ҳамато баракат бита ва кулли умматҳои Муҳаммада Парвардигор ҳидоят бифармояд, ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошам. Бин, ҳамаша ҳамеша дӯст бошем, якдигарфаҳм бошем, даст якдигарро бигирем. Ин инҷа чисто тоҷикои худмона, бародаро, касе ки миёнуш дар мекунед, ягон шикоят дорад, биёед муроҷиат кунед. Ба муомилаи хуб ва рафтори хуб шуморо мефаҳмонанд, иншоалло тавобатон мекунанд, ба сари баланд бимонад, мерем, бо розӣ мешем, бо даҳшон ҳамеша дуо мекунем, бовар дорум на. Ина барои хуникзадагиҳо инами бисёр фоида дошта. Марҳамат, мебинем фита бочка дар маркази хизматрасонӣ Зиёратшоп. Марҳамат кунед, биёед, ҳамиҷа деем. Мо ҳам аз шуморо интизорем. Давоми барномаро тамошо кунед. Рафтем, дӯстони азиз. Устоҷон, дар дуруни бучка хеле гап зади, аки ина ҳози баес ми аки Абдуллоҷон меяи, рагои шоҳраг аку аймайда то калонша мечина ку, мебинем чӣ хел тоқат мекунӣ. Фарош гиҷа. Ака Абдулло. Лаба. Биё ту. Ҳа, дар боша шиноде. О, анами одами. Ин ҳамин ҳам тарифи. Бале, бале. Чӣ кораи худат, шофёри чӣ кораи? Ман камазист. Камазисти? Равшан, шаврагоша мечинем. Шит. Ӯ нафарҳое ки бародарон мебиёянд, ки шофёранд ё ки мисоли гап дар ягон ҷоҳо кор мекунанд, ки гарм астаю берун мебурӣ, ҳамун рагораш шамол мезанад, даста бардоштану ё ки кардан миёнҳо дардманд мешавад. Шоҳрагора чиндан дар кор. Аки шоҳрагои бародар, шоҳраг куҷо шай, ина нигишон метиҳем. Ҳама хел мебиёяд шоҳрагҳо то ҳамхел поёна, то куни пора мебиёяд. Мо ҳозир шоҳрагои инамиҷа мечинем. Сози, бародарон, ту тоқат кун, мебинед ку чӣ хел мешавад. О, че оттадам шуд. Гап зада гуфта куи бародарам Раибҷон гуфт, ки ин устод ман тоқат кунед. Мо ҳамо хидиёра меорем анҷа. Э, бегунаро шумо телевизори пултон метавонад. Не, не, я бисмиллаҳ тамом. Ина бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Я нафаса чуқур бигир. Чуқур, чуқур нафас каш. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. Ина инҷа. Бача, оҳиста, оҳиста. Бисмиллаҳи раҳмони раҳим. О, ча. Ина. Нае, неҷа, нае. Ина хая барои оҳиста чина мерем, тамом. Ина бисмиллаҳ. Низ не, ама бисмиллаҳ. Ака Абдуллоҷон, бисёр хута мода наки, қисми дуюм дора ина. Акамон покиза, айноли покиза вайрошидагиаш. Иншаллоҳ. Покиза. Иҷа бо доктор аса. Иншаллоҳ ду каса. Фар дора, фар дора. А бача фара дора, ларзиде сику зада. Мара назадесиам ту тако. О, бача. Ина ҷашда бизан. Чӣ хел шид, бародарам? Беҳтарин, ҳазор раҳмат, акаҷон. Ҳазор раҳмат, Раҳимҷон, Раҳим продакшн шогирди мо дар инҷа ҳақиқати ака Абдуллоҷон будай. Ҳазор раҳмат ба ҳаматон, касе ки ягон ҷош дард мекунад, ягон шикоят дора, марҳамат, биёен, муроҷиат кунед, ака Абдуллоҷон созтон мекунад. Инаи кучкарбет. Ҷон, кушта хабар дора мехӯрд, ӯ тараф даи. Яздес. Ина кучкарбет мед миёнаи мара задан, маим кардан. Ина касоне ки миёндарда, сутунмуҳро маҳкама чётко ҳуй мекарданд, марда гури биёян, хайна таъриф кистан, 100 сум, 100 рубл шумо. Ва дӯстони азиз, беҳтарина ин аваз бе ман ранг мекунам. Не, назан. Не, намезанам, намезанам, просто месанам, мехӯрем. Бой тари мекунам. Кабду фаҳмидес. Тари мекунам. Се тари мекунам, бу наздикиш тари мекунам. А, наҷма. Аллоҳ ҳама беморда шифои комил бития. Худованд нигаҳбонтон. Камкам шӯхӣ карда гап бизанед, дар камкам ханда ҳам набошад, дар ғарибӣ медонӣ ки баҳ мекафӣ. Ака Абдуллоҷон, раҳмати Худо. Барои продакшн ҳазор раҳмат. Баъди камера киштан агар мо пул гирифтам, мо шикоят мекунем. Бес, оли бес, оли бес. Я маслиҳат бародаронам дем. И шогирд мешуд, я? Ира чӣ хел массаж кунем? Ира ҳам хеле кунем. Ишора хати гап зан ки худаш набинад. О, ира короче хеле аруи инсоф да. Тамом, тамом иншаллоҳ. Аруи инсоф. Овозш вообще набуд. Наброя? Не, ҳамин аруи инсоф. Меҳрубон кардам, меҳрубонӣ кардам. Бисмиллаҳ. Бисмиллаҳ. Эй, ударон суста кард буҷон. Дили мо нахӯрд. Дили мо нахӯрд. Бори дигар ассалому алайкум, бародарон ва хоҳарони аҳли ислом. Имрӯз дар меҳмонӣ мо буданд бародармон Илҳомҷон ва бародармон Алиҷон. Алҳамдулиллоҳ, Раҳимҷон хайр хидияй. Новобаста аз оне ки ки ҳаст нест, ӯ нафаре ки ба дукони мо қадам мегузорад, чӣ хеле ки дар байни худмон як сухан ҳастае ки мега меҳмон атои худояй. Ӯра ки эҳтиром кардӣ, фардо назди Аллоҳ мерай, назди Худо мерай, Худованд эҳтиромот мекунад. Имрӯз бародарои бениҳоят қимат ина бародармон аз Санкт Петербург омадай, меҳмони мо шудай. Алҳамдулиллоҳ, ҳиҷома гирифтем. Каму беш дар рафти саҳна, яъне ки гирифтани ҳиҷома шӯхиҳо буд. Инам ба хотири ӯ буд ки таъби шумо як болида шавад дар ин ғарибиҳо, дар ин ғурбатсаро зиқ мешавӣ, бо каму беш агар шӯхӣ набошад, бо гуфти гапҳо намешавад. Чӣ хеле ки бародармон гуфтанд, ягон каму костагӣ бошад, мо ҳамаи шумо маъзарат мехоҳем. Ҳоло сухана сухани гуфти гапҳо дар бародармон Илҳомҷон метиҳем, аз забони ширинаш бо алҳамдулиллоҳ мешунавем. Бори дигар салому дуруд мефиристам ба кулли ҳамватанон, ба он нафароне ки дар ғарибиҳо ҳастанд ва садои моро мешунаванд. Салому дуруди моро бипазиред. Бо ҳамроҳи хай мо ба лавзи худмон гап мезанем, бо ҳамроҳи кучкар Бетмен омадем на дукони чӣ ном дошт? Зиёратшоҳ. Омадем ҳиҷомаи Зиёратшоҳ, беҳтарин ба тамоми санъатш хизмат кардан. Ҳазор раҳмат, акаҷон, зинда бошед. Раҳимҷон, шумо дам раҳмат, Қориҷон, шумо дам раҳмат, шумо дам раҳмат, зиндаву саломат бошед. Дар пушти камера дусе қори дига иҷода ки ё мебастиянта ким чикор. Хулоса, ҳама чётко, ина миёно чётко кор кардесай, ҳамаш миннат дорем. Ҳар лаҳза агар шумо чӣ шикояте дорем, марҳамат, биёед, муроҷиат намоед. Иншааллоҳ, боварӣ комил дорем ки шуморо ба хости дилтон табобат мекунанд, яъне ки ҳиҷома мегиранд ва костоправ мегӯянд. Биё ба тоҷикӣ гап мезанем, миёнотона ҳуй мекунанд, чётко, фасон, ба таби болида, ба лабҳои пур аз табассум шуморо гусел мекунанд. Ина бо нигаҳ, ина даҳанта ширин мекунӣ, ина ширин мекунӣ. Иҷа дар хеле авқот авқот гуфтани гап нест. Хаймода лозим шид, наёвардам. Ина даҳанотона ширин кунед, чойи сиёҳ, кабуд чӣ хеле бифура ҳастай, бо ина китобҳои беҳтарин салавотҳо ҳастай, шумо туҳфа мекунанд, ҷои намозҳои беҳтарин барои шумо туҳфа мекунанд. Намозакотона мехонем, бо дар ҳаққи бародаро дуо мекунем. Худо ёру мададгори ҳар яке ки шумо бошад. Ба ҳаматон бурдбориё таманно мекунем. Ҳастем дар шаҳри Москва, дар ғарибӣ. Салом ба кулли ғарибо. Саломат бошед. Ака Алиҷон, шумо ягон сухан кунед барои бародарон. Э, ассалому алайкум, дӯстони азиз. Ногуфта намонем ки дар маркази хизматрасонӣ Зиёратшоп қарор дорем. Ина марҳамат кунем, ҳиҷома, фитобочка, массажо, массажони хеле устухона болевой мекунанд, ҳуй мекунанд, мешикананд, рост мекунанд, ҳамаш дар ҳамиҷа ҳаста. Ина марҳамат, ҳамиҷа рақамошон мондага. Ина бародарое ки шумо мебинед, ё дар хизмати ҳамаи ина бо шумо. Бовар накунед, як акай мо дар инҷа шиштага, чанд қабот миёнш дар мекард, хеле рост рамгашт, оварем, инвалид шуда. Ин ба пои худ шумо гӯш карда бурис. Хай, шӯхӣ, бародарои, шӯхӣ, хай, ин шӯхӣ буд. Зиндаву саломат бошед, дӯстони азиз. Ина баро чӣ хеле ҳастем, овозта баротон. 100%. 100%, 100%. Алло нигаҳбонтон. Ба худо, шӯхӣ кардем ки камтарак бихандем. Хай, нафура мумкин ё мебурам яке ҷеша. Хайра, не, намебурем, бародарон. Ягон ҷоша шумо намебурем. Чӣ хеле ки ман дар қабл боло да гуфтам, шумо дар он дукони мо меҳмонем. Атои Саломат Худо. бошед. То дуконда чизе ки мегӯем ку Мо ба чашм мегирем. Саломат Агар дар бошед. берун бирем, агар ба Саломат бошед, дӯстони азиз. Ин рақами мо ина? Бале, алҳамдулиллаҳ. Ин рақамҳо дар занг бизанед. Касоне ки шикоят доранд, марҳамат, биёен, иншааллоҳ, шифо ёфта мерем. Беҳтарин бачаҳои, хе чӣ хел бугум, ба намоз, ба имон, ба Худо, чётко ҳама арӯи миллион суханҳои ай ҳама чизи хуб мега, сухан мега, ки сухани ширин моро ҳечаш мебурад. Не, хеле миёӣ ку миёӣ, агар 1000 рубл додем, 3000 рубл мети, мере, барои чӣ ки забони ширин доранд. Акаҷон, чӣ хизмате, хуш омаде, инҷа да инҷа ихе ихе меги, худ ба дуд мегӯ, ки биман 5000 бутун. Зиндаву саломат бошед, дӯстони азиз. Камкам шӯхӣ буд. Касоне ки хоҳишманд, марҳамат. Ина Раҳим Продакшн бо чизе гуфтанӣ боша, марҳамат, дар рақамҳо ҳатман занг бизанед. Ва ногуфта намонад, ки хай чӣ намегӯям. Бале, дӯстони азиз, устоди азизи ма, бародари азизи ма, акай Алиҷон, тӯли чанд сола ки мо ҳамкорӣ дорем, мо фахр мекунем, ки имрӯз устоди чанд сол аз аввал то анами чиғоте ки мо шидагием, бо дастгири ани бародари азиз шидагием, ки мо ҳам фахр кардем, ки дар мулки ғарибӣ дар дукони мо меҳмон шидан. Ҳазор раҳмат калон. Ин рӯзе ки устоди азиз омад, ман рӯзи якуме ки ҳамроҳи устод вохӯрда будум, дида будум, аҳ, аёду намебурад, барое ки ман медонам, ки хизматҳои бародар бар ман чӣ хел расидаги. Аллоҳи меҳрабон, ҳазор раҳмат барои хизматҳо, дӯстоҷон. Худованд аҳ дасти камана бинен. Ҳаматона интизорум, дӯстони азиз. Хоб. Аллоҳ нигаҳбонтон бошад.